на котором советские войска остановили врага. 4 сентябр дар ноҳияи Кубинкаи наздикии Москва мулоқоти вазирони мудофиаи созмони ҳамкориҳои Шонхой, созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ва кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. мулоқоти намояндагони ин се созмон бори аввал дар формати мазкур баргузор шуд. вазирони мудофиаи кишварҳои созмони ҳамкориҳои Шонхой, иттиҳоди давлатҳои мустақил ва созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ба созиш расиданд, ки ҳамкориҳоро дар мубориза бо терроризм тақвият диҳанд, иброз намуд пас аз мулоқот вазири дифои Русия Сергей Шойгу. пешниҳод шуд, ки вазифаҳои муштарак оид ба мубориза алайҳи терроризм дар охири моҳи сентябр дар машқҳои стратегии фармондеҳии Қавқоз 2020 таҳия карда шаванд, гуфт Шойгу пас аз ҷаласаи вазирони дифоии созмони ҳамкориҳои Шонхой, иттиҳоди давлатҳои мустақил ва созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ. чӣ тавре ки нашрияи Коммерсант иттилоъ медиҳад, вазирон дар ин нишаст эъломияи муштараке қабул карданд, ки дар он қайд мешавад мубориза бо терроризм ва экстремизми байналмилалӣ дар ҷойи аввал боқӣ мемонад. дар изҳороти муштараки роҳбарони шӯъбаҳои мудофиаи кишварҳои созмони ҳамкориҳои Шонхой, иттиҳоди давлатҳои мустақил ва созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ, мубориза бо терроризм ва экстремизм дар ҷойи аввал гузошта шудааст. қайд карда мешавад, ки ду кишвари ширкаткунандаи ин нишаст, Озарбойҷон, кишвари узви иттиҳоди давлатҳои мустақил, ва Ҳиндустон, кишвари нозир дар созмони ҳамкориҳои Шонхой, эълом доштанд, ки низомиёни ин кишварҳо дар машқҳои муштараки Қавқоз 2020 ширкат нахоҳанд кард. Мы видим, что происходит на западной границе Республики Беларусь, где НАТО, усиливая военное присутствие, активно пытается влиять на политическую ситуацию в стране. К сожалению, все более вызывающими становятся попытки стран НАТО демонстрировать свою военную силу у границ Российской Федерации в регионах Черного и Балтийского морей. ҷолиби диққат аст, ки ин формати мулоқот дар пасманзари рӯйдодҳои Беларус ва вазъи умумии ноустувори аксари кишварҳои иштирокчӣ баргузор мешавад.